дуруд ба ҳаводорони каломи бадеъ. хуш омадед ба саҳифаи ҳазор китоб. дар шаҳри бӯстонии ҳирот ки дар қаламрави афғонистони ба мо дӯсту ҳамсоя қарор дорад, зиёратгоҳи поку мубаррои мавҷуд аст, ки он ҷо мутафаккири бузург ва шоири ҷодуқалами тоҷик мавлоно Нуриддин Абдураҳмони Ҷомӣ мадфун аст. вай дар қасабаи Ҷомӣ, вилояти Хуросон ба дунё омадааст ва таҳсили ибтидоиро дар назди падараш Низомиддин Аҳмад гирифтааст. дар ин хусус худи шоир чунин гуфтааст: мо ба ҳақиқат шогирди падари худем, ки забон аз вай омӯхтем. дар шаҳри бӯстонии Ҳирот ки дар қаламрави Афғонистони ба мо дӯсту ҳамсоя қарор дорад, зиёратгоҳи поку мубаррои мавҷуд аст, ки он ҷо мутафаккири бузург ва шоири ҷодуқалами тоҷик мавлоно Нуриддин Абдураҳмони Ҷомӣ мадфун аст. ва дар қасабаи Ҷомӣ, вилояти Хуросон ба дунё омада, таҳсили ибтидоиро дар назди падараш Низомиддин Аҳмад гирифтааст. дар ин хусус худи шоир чунин гуфтааст: мо ба ҳақиқат шогирди падари худем, ки забон аз вай омӯхтем. Ҷомӣ баъди касби илми замони худ дар мадрасаи машҳури Низомияи Ҳирот ба Самарқанд ҳиҷрат мекунад ва дар муддати 9 сол дар доираҳои адабию илмии ин шаҳри қадимӣ ангуштнамо мешавад. он солҳо ҳарчанд давлатдорони Самарқанду Ҳирот борҳо ба ӯ мансабҳои гуногунро пешниҳод карданд, Ҷомӣ кори эҷодиро авло медонад ва пайваста ба тадқиқу нигориш шуғл меварзад. ӯ ки марди шикастнафс, қаноатпазир, инсондӯсту инсонпарвар буд, дар тамоми эҷодиёти гуногун соҳа ва пурбаҳояш ҳамин махсусиятҳои ҷавҳари башарро тараннум мекард. ғазалҳо, тарҷеъбанду таркиббандҳо, рубоиву қитъаҳои Мавлоно Ҷомӣ дар 3 девон фароҳам овардаанд, ки онҳо Фотиҳатулшабоб, Восиятулиқд ва Хотиматулҳаёт мебошанд. ва ин девонҳо ашъори даврони ҷавонӣ, миёнсолӣ ва пиронсолии адибро дар бар мегирад. Абдураҳмони Ҷомӣ анъанаи ҳамсароиро инкишоф дод ва шумораи 5гонаи достонҳоро ба 7 расонд ва бо онҳо унвони 7 авранг ниҳод. 7 авранг аз чунин достонҳо иборат аст: Саломон ва Абсол, Лайлӣ ва Маҷнун, Юсуф ва Зулайхо, Хиратномаи Искандарӣ, Силсилатул-Асҳаб, Туҳфатул-Аброр, Сабҳатул-Аброр. яке аз асарҳои машҳури панду ахлоқии Ҷомӣ Баҳористон мебошад, ки аз назму наср иборат буда, дар пайравии гӯлистони безаволи Шайх Саъдӣ офарида шудааст. солҳое ки Мавлоно Ҷомӣ дар Самарқанд иқомат дошт, яке аз шохаҳои суфия гироиш ёфт. асарҳои фалсафии адиб Нафҳатул-Унс, Ҷилҳадис, Шафоатун-Нубувват ва ғайра ақидаҳои тасаввуфии ӯро ифода мекунанд. рисолаҳои Мавлоно Ҷомӣ дар илму арузу қофия ва мусиқӣ бисёр гаронбаҳоянд. дар мактаби адабии Ҳирот, ки Ҷомӣ қандилу мунаввари он буд, бисёр арбобони илму адаб ба камол расиданд ва асосгузори адабиёти классикии узбек Алишер Навоӣ мисоли барҷастаи онҳост. дӯстиву рафоқати ин ду марди бузург намоёнгари ҳамдиливу бародарии халқҳои тоҷику узбек аст. якдилу якҷиҳату якрӯ бош, ваз дурӯёни ҷаҳон яксо бош. барои дӯстон ҷонро фидо кун, валеки дӯст аз душман ҷудо кун. гуфтании бисёр на аз нағзӣ аст, валвалаи таблғи бемағзӣ аст. шамъ шав, шамки худро сӯзӣ, то ба он базми касон афрӯзӣ. ҷавонмардо, ҷавонмардӣ биёмӯз, зи мардони ҷаҳон мардӣ биёмӯз.